имрӯзҳо варзиши моҳрибҳои омехта яке аз риштаҳои варзиши маъмул дар ҷаҳон табдил ёфтаасту ҳаводоронаш низ рӯз то рӯз меафзояд. варзишгарони тоҷик низ дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ баромад намуда бо ташкилотҳои бонуфузи сатҳи байналмилалӣ қарордодҳо бастаанд. ширкати миллии букмекерии формула 55 барои амалӣ гаштани орзуҳои варзишгарони муваффақ барномаи махсусро таҳти унвони тоҷикистон ба пеш роҳандозӣ менамояд ки ин навбат ду тан аз дорандаи камарбанди ташкилоти UFC Фаридун Одилов ва Самандар Муродов дар меҳмонии ширкати формула 55 қарор гирифтанд. бо иштироки ин ду варзишгари маъруф ва роҳбарияти ширкати мазкур нишасти матбуотӣ доир гардид. тавре гуфта шуд, дар соли ҷорӣ ин маротибаи ҳафтум аст ки варзишгарони шинохтаи кишвар аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш дар доираи барномаи Тоҷикистон ба пеш бо мукофотҳои молиявӣ қадрдонӣ карда мешаванд. ҷамомат дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе доир гардид. Фаридун Одилов, варзишгари 29 солаи кишвар, дар тӯли фаъолияти варзишии худ дар намуди моҳрибҳои омехта 12 вохӯрӣ анҷом додааст ки 8 ғалаба, 2 натиҷаи мусовӣ ва 2 бохтро ба қайд гирифтааст. Фаридун дар моҳи феврали соли ҷорӣ ба рақиби навбатиаш ғолиб шуд ва дар вазни миёна камарбанди ташкилоти UFC-ро ба даст овард. Самандар Муродови 22 сола бошад, қадамҳои нахустини худро дар намуди варзиши моҳрибҳои омехта мегузорад ва ин варзишгари тоҷик миёнаи сентябр баъд аз мағлуб намудани Максим Шветсии украинӣ соҳиби камарбанди қаҳрамонӣ гардид. ширкати миллии букмекерии формула 55 заҳматҳои ин варзишгарони тоҷикро ба инобат гирифта дар доираи барномаи Тоҷикистон ба пеш ба ин муаррифгарони миллат кӯмаки пулӣ дар ҳаҷми 10 000 сомонигӣ расонид. تشکر با فرمول 55 که ما رو هم خیلی دستگیری میکنن. در آینده کوشش میکنیم که با از این یوشم بالاتر رویم به دستاوردهای بلند نائل شویم. бояд гуфт ки Самандар Муродов ва Фаридун Одилов дастпарварони мактаби гӯштини тарзи озоди Тоҷикистон буда дар ниҳоят ба моҳрибҳои омехта роҳ оварданд. Самандар Муродов ва Фаридун Одилов миёни варзишгарони моҳрибҳои омехта аввалин нафароне мебошанд ки аз ҷониби ширкати миллии букмекерии формула 55 бо мукофоти молиявӣ қадрдонӣ шуданд. моҳи гузашта ширкати формула 55 ба варзишгари дорои имконияти ҷисмонияш маҳдуд Акмал Қодиров, ки дар бозиҳои паралимпии Токио 2020 Тоҷикистонро муаррифӣ кард, кӯмаки молӣ расонида шуд. қаблан варзишгарон ба монанди Шаҳриёр Даминов, ҷудочӣ Комроншоҳи Устопирён, самбои муҳорибавӣ Сорбон Латипов, мушзан Шаббос Неъматуллоев ва зудочӣ Темур Раҳимов низ меҳмони ширкати миллии букмекерии формула 55 гардида дар доираи ин барнома аз кӯмаки молиявӣ баҳраманд гашта буданд.